дар асоси иттилои маркази ҷумҳуриявӣ дарёфт ва рушди истеъдодҳо дар сатҳи ҷумҳуриявӣ аз байни зиёда аз 100 хонанда 73 нафар сазовори аттестати аъло бо медали тилло ва нуқра гардиданд. зимни баргузори як чорабинӣ бо иштироки роҳбарияти вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарони муассисаҳои таълимии кишвару хонандагони фаъол маросими ҷоизасупорӣ доир шуд. Аз ҷумла 10 нафар сазовори аттестати аълои универсалӣ бо медали тилло, 39 нафар сазовори аттестати аълои равияи табии риёзӣ бо медали тилло, 2 нафар сазовори аттестати аълои равияи табии риёзӣ бо медали нуқра, 19 нафар сазовори аттестати аълои равияи ҷамъияти гуманитарӣ бо медали тилло ва 3 нафар сазовори аттестати аълои равияи ҷамъияти гуманитарӣ бо медали нуқра шуданд. боиси зикр аст ки бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар доираи сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2025 барои соҳаи маорифи шаҳри Душанбе, соҳаи дастовардо, соҳаи пешравиҳо ба ҳисоб меравад. маз бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти татбиқи барномаи давлатӣ дарё ва рушди истеъдодҳо барои солҳои 2021-2025 дар шаҳри Душанбе хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт дар олимпиадаву озмунҳои сатҳи байналмилалию ҷумҳуриявӣ бо иштироки фаъолонаи худ чӣ аз лиҳози шумора ва чӣ аз лиҳози сифат иштироки фаъолона намуда дар сатҳи ҷумҳурӣ мақоми шоистаеро сазовор гардиданд. аз ҷумла дар ҷанбасти озмун барои дарёфти аттестати универсалӣ бо медали тилло, аттестати равиявӣ бо медали тилло хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе иштироки фаъолона намуданд. хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт дар сатҳи ҷумҳурӣ аз 10 нафар хаткунандагоне ки соҳиби медали универсалӣ бо медали тилло гардиданд, аз инҳо 8 нафарашон хаткунандагони муассисаҳои таълимӣ мебошанд. мас дастгирии ҳамешагӣ ва пайвастагии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти дастгирии хонандагону омӯзгорон имрӯз мо кормандони соҳаи маорифи пойтахтро водор месозад ки боз ҳам аз ин дастовардо яъне натиҷаи назаррасеро соҳиб гардем. давоми 2 соли охир хатмкунандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе дар озмун пайваста натиҷаҳои баланд нишон дода, ин дастовардҳоро дар даврони соҳиби истиқлолӣ ба сатҳи бесобиқа расонидаанд. дар доираи таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат ба соҳаи маориф давоми солҳои охир садҳо муассисаҳои таълимии муосир бунёд ва навсозӣ гардида, низоми таълим бо технология пешрафта муҷаҳҳаз шуд. ин ҳама барои дарёфти истеъдодҳо ва ҳавасмандгардонии хонандагони болоиққат заминаи мусоид фароҳам овардааст. моро пасар намуда сазовори номи пуршарафи дорандаи аттестати аълои сурх ва медали тилло гаштам. мехоҳам бигӯям ки озмун хеле шаффоф гузашт ва аз мо ҳайати комиссия аз рӯи 6 фанни таълимӣ тестҳо гирифтанд ва мо эссеҳо навистем ва озмун хеле шаффоф буд ва ман қаноатбахш ҳастам ва ба дигар ҷавонон мехоҳам гӯям ки онҳо низ муассисаи таълимиро хубу аъло тамом намуда дар чунин озмунҳо омада иштирок намоянду дониши худро санҷаду сайқал диҳанд. инчунин бо дастгирии пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти татбиқи босамари барномаи давлатии дарёфт ва рушди истеъдодҳо барои солҳои 2021-2025 дар шаҳри Душанбе шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. ин аст ки давоми солҳои охир хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ сазовори ҷойҳои намоён мегарданд.